сами кормандон риёсати стандартизация, метрология, сертификация ва нозароти савдои вилояти мухтори Кӯҳистону Бадахшон ва шахсан раиси он Насриддин Сабзалиев дар танзими нарху навои маводи ғизоӣ дар бозори шаҳри Хуруғ ва мағозаҳо калон мебошад. Бо дар назардошти вазъи ба амал омада бар асари паҳншавии бемории сироятии коронавирус аз ҷониби кормандони ин раёсат 1 тонна маводи кишоварзӣ аз қабили 400 кг сабзӣ бо нархи 720 сомонӣ, картошка 200 кг бо нархи 1100 сомонӣ ва 400 кг пиёз бо нархи 220 сомонӣ ки маблағи умумии онро 2740 сомонӣ ташкил медиҳад, ба касалхонаи вилоятӣ кӯмак карда шуд. Чунин дастгирии охирин набуда, минбаъд низ мувофиқи имконият идома хоҳад ёфт. имрӯзҳо аз тарафи шахсони саховатманд ба беморхонаи вилоятӣ кӯмакҳои зиёд расидааст. айни замон бошад аз тарафи идораи тоҷикстандарти вилоят кӯмакҳои кишоварзӣ дар намуди картошка, сабзӣ ва пиёз расонида шуд. мо аз маъмурияти ин идора миннатдории худро аз тарафи худам ва аз тарафи дигар табибоне ки айни замон дар беморхона фаъолият мекунанд ва аз тарафи он бемороне ки айни замон табобат мегиранд миннатдории худро мерасонам. дастгирии табибону маризон дар чунин як ҳолати ниҳоятан вазнин нишонаи олиматӣ буда бари сеҳатёбии маризон мусоидати комил мекунад. бо дар назардошти вазъи ба амал омада кормандони раёсат фаъолияти густодаро барои пешгирии баландравии нархҳо дар бозору мағозаҳои қаламрави шаҳр идома дода дар таъмини аҳолӣ бо маводи ғизоӣ бо нархи нисбатан арзон саҳми арзишманд мегузоранд. чунин иқдом қобили дастгирӣ буда итминон меравад ки аз ҷониби кормандони идораву муассисаҳо шахсони саховатпеша ва ҳамаи онҳое ки нисбати имрӯзу фардои диёр бетараф нестанд